او баъзеҳо насиҳат мекард ки якум шаб гӯё як пишак ё гурбе пеши занашанда сараша гирифтааст. Барои чӣ ин кора кард? Гӯё барои алови чашмаша гирифтану тарсондан. Занак барои худаш заифа. Аку чӣ ҳамин қи метарсонӣ занака? Ё ба талоқ метарсонӣ? Не. Чунон тарбия кунед ки занатон аз Аллоҳ таоло тарсад, аз Аллоҳ таоло ки тарсид, ҳаққи шуморо риоя мекунад. Шумо кӯшиш накунед ки як кас аз шумо тарсад. Тарс яъне ҳайбат агар хоҳед ки пайдо кунед, Муҳаммад ибн Ҳасан шогирди имоми аъзам мегӯяд ки ҷаласту байна ал-ҳади вал маҳди вар рашид. Ман дар назди ҳодӣ нишастам. Маҳдӣ ва Ҳорун ар-Рашид се халифаҳои мусулмонҳо. Халифаи мусулмонҳо монанд як президенти имрӯза нест. Тамоми мусулмонҳо роҳбар. Тамом аз машриқ то мағриба. Дар назди се халифаи мусулмонҳо даромадам. Дар назди ягонташ монанди имом Молик тарсидагим намекунад. Пеши имом Молик даромадам метарсидам. Ҳама аз имом Молик метарсид. Я намуд ҳайбате доштанд ки уламо мегӯянд ки сабабаш ин ки вай аз Аллоҳ таоло метарсид. Аллоҳ таоло ми ҳайбата дод. Аллоҳ таоло қадр мекард. Аз Аллоҳ таоло метарсид, Аллоҳ ҳам барои вай ҳайбат дод. Дигаро аз вай метарсад. Барои ҳамин хоҳед ки ҳайбат пайдо кунед, аз Аллоҳ таоло тарсед. Дидед ки занатон шумо итоат накард, донед ки шумо Аллоҳ таоло гуноҳ кардед. 5 вақт намозро муҳофизат кунед. Яъне дар вақташ дар ҷамоат хушрӯъ анҷом диҳед ва тамоми воҷиботу фароизу суннатҳош, хосатан намози асрро. Ҳамин ояти Аллоҳ таоло дар байни аҳкоми талоқ гуфт. уламои бузургвор мегӯянд ки барои чӣ дар байни талоқ Аллоҳ таоло дар бори намоз гап зад. Аксари талоқҳо сабабаш беаҳамиятӣ ба намоз аст. Вақте ки ҳамин занатон кути муомилатон бад шуд, донед ки шумо Аллоҳ таоло гуноҳ кард. Барои ҳамин чӣ мекунед? Занака тарсонед, шумо худатонро тарсонед.